салом. Як хабар. дар тоҷикистон қурби рубли россия рӯ ба поинравӣ дорад. ҳоло 1000 рубли россия тибқи маълумоти расмӣ 109 сомонӣ иваз карда мешавад, дар ҳоле ки ҳамагӣ як моҳи пеш 1000 рубл 114 сомонӣ қимат дошт. чунин поинравӣ дар бозори арзи тоҷикистон давоми 8 соли охир маротибаи аввал аст. таҳлилгарон 6 омили поинравӣ бо суръати қурби рубли россияро мушаххас карданд, аз ҷумла поинравии нархи маҳсулот, коҳиш ёфтани содироти молу маҳсулот аз ин кишвар, таҳримоти зидди Россия, мустаҳкам гардидани қурби доллар нисбат ба воҳидҳои пулӣ дар тамоми ҷаҳон, вазъи кунунии биржа ва дар ниҳоят муваққатӣ будани чунин вазъият. чунин вазъият ба ҷайби муҳоҷирони кории тоҷик дар Россия бетаъсир намемонад. ин дар навбати аввал ба вазъи молиявии хонаводаҳои онҳо дар тоҷикистон асар мекунад, зеро маблағе ки муҳоҷирони корӣ аз Россия ба тоҷикистон интиқол медиҳанд даромади ягона барои баъзе хонаводаҳо дар саросари тоҷикистон дониста мешавад. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.